шигронаи худованд бародари азиз, мо созем, хубем, лекин ин чиз қабулам нашид ва тағйирот воридам нашид дар ин чиз. Аз ҳамон ҷойҳо шумо метавонед дастрас бикунед. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. мо имрӯз тасмим гирифтем ки камтар комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб бигардонем. бо диққат то охирша тамошо кунед. Ягон нафари шумо хоҳем ки Англия сафар кунед ва дар Англия кор кунед, шумо аввал бояд ба хутона анкета пур кунед. барои пур кардани анкета номери WhatsApp рӯи экранда меброяд. қатъишон суҳбат кунед, анкетаҳои шуморо пур мекунанд. шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сормон. дар ҳамин аэропортҳои Россия меган чизи нав ташкил мешавад. ҳамира камтар соддатар мефаҳмондӣ. чӣ боша ҳамин тағйиротҳо? тағйирот ба қонуни муҳоҷират, яъне барои ворид берун баромадан аз Федератсияи Русия, и аз 1 декабри ана ҳамин сол қувваи қонунии худша пайдо мекунад. яъне ҳар нафаре ки вориди Россия мешавад, дигар дар аэропорти Жуковский, Домодедово ва Шереметово ана ҳамин ҷода отпечатки меспоранд. пештар вақто нафарҳое ки подозрительно метофтанд, нафарҳое ки паспорт иваз кардагӣ буданд ё пештар депортатсия шудагӣ буданд, мисол ҳамиро вақти диромадан отпечатки мегирифтанд. баъди 1 декабр аллакай тамоми нафарҳое ки чӣ ба граница мераванд, чӣ ба аэропортҳо мераванд, вақте ки ҳамун таможни гузаштанӣ мешаванд, ҳамунҷода сразу отпечатки супорида мешавад. Идрис Камолов нависонда: ассалому алайкум ака сози хубӣ. ман депортатсия 1 сол 3 моҳ монда, нарафтам ватан. бестум якбора буд шава срокш чӣ мешавад? шигронаи худованд бародари азиз, мо созем, хубем. вақте ки шуморо запрет на въезд мекунанд, шумо ҳамин хадарша фаромӯш накунед ки дар ҳамин ҳолат як якбора агар шуморо боз дастгир бикунанд айсари нав ва аниқ кунанд ки шумо запрет доред аз Россия набаромадаен, ҳамун муҳлати будагира метавонад ки як маротиба як баробари дигар зиёд бигардонад. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед. аз ҳама хубаш қонуна хуб риоя кардане. яъне қонун шуморо мега ки аз Россия бубуроед, муҳлат метиҳад, шумо ин чиза бояд ки риоя бикунед. Мусоев нависонда: ҳакама 17-солаам. аз Тоҷикистон омадам гости. 2 бори дигар гости гузаштам. граница бо метавонам гости бигзарам. гости вақте ки шумо мегзарен, аллакай баъди 3 моҳ обратно ҳаққи ворид шудан ба Федератсияи Русияро дорем, бародари азиз. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сормон. созен хубен акаҷон. ҳамин саволи манда ҷавоб дед. ман патент дорам. ҳамаи документҳом 100%. Тоҷикистон равам 2 моҳ бестам. пас аз 2 моҳ Россия биём. метавонам документ карда илтимос ҷавоб дед. вақте ки ҳамаи ҳуҷҷатҳои шумо 100%, бародари азиз, барои обратно ба Федератсияи Русия рафтанатон вероятност бисёре ки ягон мушкилӣ намешавад ва вероятност бисёртаре ки шумо дарҳол вориди Россия шида метавонед. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сормон. мегӯянд ки ҳозир дар аэропортҳо зану кӯдакдорорам намондаистанд. ҳамин гап рост боша? ин гапҳо асос надоранд, бародари азиз. як вақтое буд ки ҳамин хеле гуфта буданд ки зану фарзандои муҳоҷиро роҳ дода нашавад, лекин ин чиз қабулам нашид ва тағйирот воридам нашид дар ин чиз. хоб нафарое ки мехоҳем границаи Қазоқистон сафар кунен, рақаме ки рӯи экранда меброяд, дар WhatsApp-шон бинависен ё занг бизанен, ҳатман айноми ма нархи беҳад арзон хати кори шуморо буд мекунанд. Шарипов нависонда: салом акаи Сорбон. ман аз Москва 5 ноябр омадам. патента наспорида патенти ман сӯхт. агар боз 5 декабр равам, манда патенти нав медиҳанд ё не? чунки сроки патенти ман то моҳи феврал мебошад. ман мехоҳам патенти нав гирам, илтимос ҷавоб шагав зен. агар ки аннулировад карда бошанд, шумо метавонед ки проверка кунед як бор даниёи патенти худтона. дар ҳоле ки аннулировад карда бошанд, шумо мутаассифона наметавонед то муддати 1 сола аз сари нав патент бигиред. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сормон. дар рӯйхати 120,000 бошӣ. чӣ хел кунӣ ки проблема нашавад? барои проблема нашидан шумо бояд ки худтона қонунӣ кунед дар Россия. аз ҳама роҳи хубаш аз Россия як бор берун мебироен ва мисоли ҳафта ё ки 1 моҳ месем бо обратно вориди Россия мешавед, патент мекунед, регистратсия мекунед, трудовой договор мекунед, 100%, ягон кас шуморо ягон мушкилӣ намекунад дар ин ҳолат. як нафари дигар нависонда: салом алайкум акаи Сорбон. вақте ки мо дар аэропорт агар гражданини Россия набошем, мегӯянд ки ҳозир диромада намемонанд, тоқа паспортдорора мондастанд. ин гапҳо асос надорад, бародари азиз.
гапои мардумие. Сабоҳат нависонда. Ассалому алайкум Сорбон. мо аз Тоҷикистон сертификати русский язик бигирем. дар Россия ба кор мерава, илтимос ответ бидем. Федератсияи Русия танҳо ҷойҳои худша муқаррар кардагиаст. Чандин донишгоҳҳоро муқаррар кардагиаст, ки аз ҳамон ҷойҳо шумо метавонед дастрас бикунед. нафарҳое ки дар ҷои шиноснома ва раводид рафта муроҷиат мекунанд, пеш аз сафар кардан мехоҳанд ҳуҷҷаташон тайёр шавад, бале дар инҷа имконият ҳаст. яъне ҷои шуғли аҳолиро дар назар дорем. Тилло Сангинов нависонда. Ассалому алайкум бародар. ман аз Алатая 1 сол мешавад қарздорам. ҳозир картама суд додам. агар наспорам шуд Тоҷикистон бирам, аэропорта метавонам гузашта раҳмат. вақте ки аллакай дар суд додагӣ бошанд, ҳамин додани суд монеа мешавад ки шуморо аз Россия берун биромадан намонанд. мисол запрет мекунанд ки шумо то ҳамун қарза ки пардохт накунед, ҳақ ва ҳуқуқе надоред ки аз қаламрави Русия берун бубуред. ба ҳамин хотир уҳдадор мебошед ки қарзи гирифтаро бозпас бигардонед. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. ягон савол бошад бинависед, ҳатман дар канал обуна бошед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.